Хона МБ меҳмонӣ омаесем. Раликшон ай бародар Нодир бой бесправилист. Хонаи МБ чандум этажа эй? Бада дани. Ош монкадай пацанак. Чи ки бла чи хемара ақл магриф как раз каналом холия. На МБ ғариба ози зиндагиша мебинем. Боша. Мегум ку бародаро батл чизе аст, дар батл баъди батл ҳама мо дӯст рафоқат меганам. Э, салом алейкум, дигар чӣ коре кунем баъди батл парто? Хеле гап нест. Чизе ки дар он дорем батл буд, ман корш намегирам. На хонаи МБ. Бидро Нодирҷон, бидро. Эми Наскои касе бу мекна роз вана. Ягон бегуна нестай барои камера, нормально? Ягон бегуна нестай барои камера. Салом алайкум. Шер брат. Соз хуб, саломатӣ хуб, я идона биен. Ҷои ма уҷа, э. Куҷо? Боз уҷа бирем. Чӣ шумо? А, ча уҷа чӣ? Э, барои симкат гуфтам охи. Ҷои хобат? Уҷа. Ина койкае ки МБ. Не, МБ. МБ точка. Диди уна ӯ барои текст нависӣ та? Батл онда нависӣ. Ин ами қаҷода нигоҳ чӣ нишон дод? Хаёли бироя ба мебинӣ хитон. Ништяк, ништяк, хона нормальный МБ. Гап нест. Я бор кардем дили ҷигарма хӯрдам бачаҳо. Хай кухниш туғри. Бем бачаҳо. Ош бихӯрем. МБ ош мумкада. МБ ош аки кад ба? Ош я шур, я повур, пов ай бузург садод. Ин садои повур овардем. Бо мо фикр кунем худат кадай. Аммо хай кай повур? Ош каман там. Ништягай, ништягай. Ралик пошӯӣ рафт чӣ? Ралик? О Ралик. Ралик ку? Мегум, ман тра накесам, эс чо ман Ралика кесам. Эй, мегум, ки мегам ёд ин эшиша задан хӯрдан, ки меганам ёд ин эшиша задан хӯрдан. Не, сумдор. Аба ча душия ба худо? Душия шӯхӣ дорум то ба худо. Ман давагон зиндагӣ мекунам. Биё бирем ба худо ка инҷа. Зинда бошед. Бо ту сар мекунӣ? Не, биши тамом атрасем, кана мекунам. Мас чӣ? Ба худо ай мо шкаф мегем охи. И гардероб мега чи? Дар ҷои мо шкаф меган еси чо хакасна. Шпанер, шкаф. Хай бародаро барои канал канали холия мешава мехарам. Як рӯзи МБ. Я шав. Аки мақсад ҳамин балҳақ. Комена? Хай ниёз ёшон мекашем бародаро. Чӣ кор кардасти? Умные слова скажи. Умные слова? Вақте каналат холӣ бошад, бояд видео партоӣ. Умные слова, пагасонира биё бугу. Пагасонира кемску биё. Да у видео бояд ғарибо бошанд. То. Ништяк аша, удача. Ина ми ғарибо, нема аҳола дидисте? Ха, мавзи яке ам хей. Чуа ки рачох кади? Ба худо рачох накардам. Просто ман такя кардам, худо хует. Чё так? Ну хеле удобный, вот кайф. Ба худо кайф кади, ҳа? Ӯ брат дар хона ду ба худо пуштагилак рафтаст. Зинда бошад. Ту чанд килои ака? Ту чанд килои? Ҳами хеле гуфти 7 сол шуда махш мекунам. Фитнес да пол. Чи? Карта дора ясула? Фитнес хаус. Нифига себе. Ха, ака мирзо умри слова бугу. Гуфтам ку ака. Не бояд хеле чоп холӣ бошад. А, бояд мо тайга. Ини хеле бигирем таго, ини хеле боло боло бигирем. Вақте ки чи? Вақте камера надошта бошӣ, бояд ба телефон съёмка кунӣ. Лижи канал холамона бародаромон дида нестем, мо просто дигаки нестем. Умные слова, умные слова. Просто Ништяга. Не. Бине шумо ҳами бачаҳо чико кесан, чӣ дорем? Ман худ надида бошам. Короче, гӯш кун. Ту зиқи ҳамин рӯз ман намедонам барои чи зиқи ту ака, қатити ман сар то бега пашти. Бале, бира мо текст дадиш назан. Нашуд зиқи. Баъд гӯш кун. Чо кадай? Мара мегам нашуд зиқи. Бале, бира мо там текст дадиш назан. Мара мегам. Нашуд. Нашуд зиқи ман чи мегум та. Ҳамин ту мақсад дар нурдам зиқи ман просто гуфтам шӯхӣ кунем бихандем сагарон аган ҳамин задаги мурдаги бошам вақто шарманда. Не, ҳама мара медонам уже ки ман худам сагараи бисёр. Сагараи бисёр, а? Ба чой рӯз зиқ будӣ? Ҳай шони хирсан Москва ю шабо зиқай. Даран қати валҳақема беран қати валавқот. Валавқоти валгармия. Не, авқоти гарм мешава охи. Ташриф мега гапа. Мега да Дубай рафтум, Арабистон да Дубай да рафтум, мега чӣ хеле гуфтӣ ки авқоти гармам биёр, мега гуфтум валавқоти валгармия. Астағфируллоҳ. Дурӯғ зата ки пошт офтеста. Ина дурӯғш да параш офтеста бовар мекунӣ? Ха, хеле гапо. Бас ҳақиқат 3 минут чӣ?